Меҳмон ҳаян, акаи Давлатбек аз ноҳияи Зарафшон якта суруд мехонам барои ҳамин ворухиҳои ҳаминҷа шиштагии халқи тоҷикба. Як шишта истода, мисол, кайф кунедун, йигито, гӯш кунедун. Бародарои азиз, мо фарзандони Ворухзамин, фарзандони баору банангу номуси Тоҷикистон дар хоки кишвари Русия фаъолияти меҳнатии худро дорем. Ман пеш аз ҳама аз даргоҳи Парвардигори бузург ба ҳамаи он мусофироне, ки ҳастанд, ки дар хоки Русия кору зиндагӣ мекунанд, пеш аз ҳама умри дароз, ризқи васеъ ва хоҳони онам, ки Парвардигори бузург бо сари баланд дохил ватан гардонад, ба назди падару модар, ба назди зану фарзанд. Ман барои шумо як суруди аз Ҳилолӣ мехонам. Шоири бузург мегӯяд, ки: «Дӯстон, арзи умедам бар нигори ман баред, раҳмате бар хотири умедвори ман баред. Зин диёру шаҳр тангам, шаҳриёри ман куҷост? Лутф ореду маро бар шаҳриёри ман баред». Дӯстон, арзи умедам бар нигори ман баред, раҳмате бар хотири умедвори ман баред. Зин диёру шаҳр тангам, шаҳриёри ман куҷост? Лутф ореду маро бар шаҳриёри ман баред. Ё ба ман аз хоки пояш сурмаворӣ оваред, ё маро дар раҳгузори шаҳриёри ман баред». Раҳмат.